салом додаракон ва хоҳаракони азиз. барномаи навбати доно як аз телевизиони Баҳористон манзури шумост. мақсади барномаи мо дар кӯдакон инкишоф додани тафаккур, диққат ва тарбия намудани ташаббускорӣ ва ҳозирҷавобист. агар шумо низ мехоҳед ин хислатҳоро доро бошед, пас бо барномаи мо бимонед, ҳамроҳ бо ин дӯстуракон ба саволҳо ҷавоб гардонед ва савияи донишатонро васеъ гардонед. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 18-уми ноҳияи Сино мебошанд. биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Нуринисо 7 сол аст ва имсол ба мактаб меравад. Вай аллакай ҳарфҳоро мешиносад ва озодона ададҳоро ҷамъу тарк мекунад. ва ададҳоро озодона бо ҳам ҷамъу тарк карда метавонад. Аниса, вай 6 сол дорад. духтараки зираку тез зеҳн аст. гӯш кардани афсонаро дӯст медорад. қаҳрамони дӯстдоштааш Маша аз афсонаи Маша ва Хирс мебошад. Нозанин низ ҳамсоли Аниса аст, яъне ӯ ҳам 6 сол дорад. духтараки чақону ширин сухан аст. рақсиданро дӯст медорад ва дар ҳама чорабиниҳои кӯдакистон иштирокчӣ фаъол аст. Марьям, ӯ низ 6 сол аст. Марьям зеҳни тез ва нутқи бурро дорад. аз барнамудани шеърро дӯст медорад. ҳарчанд нав 6 сол дорад, вале шеърҳои зиёдеро аз бар намудааст. салом бачаҳо. Салом! бачаҳо, чӣ тавре ки ба шумо маълум аст, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст. дар ҳар шарт мо ба шумо 4 саволе пешниҳод мекунем. саволҳо аз математика, филмҳои тасвирӣ ва олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. касе ки аввалин шуда даст мебардорад, ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. шарти барнома фаҳмост? Бале! саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. далер дар рӯзи ити модарон 6 дона гул харид. 3 дона гулро ба модараш доду, 3 тои дигарашро ба бибияш. дар дасти далер чанд дона гул монд? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Нуринисо. Дарел 6 гул харид, 3 торашро ба бибияш дод, 3 тои дигарашро ба модараш дод. дар дасти далер ягон то гул намонд. дар дасти далер 6 дона гул буд ку? шумо чӣ тавр гуфта метавонед ки дар дасти далер ягон то гул намонд? барои он ки 3 торашро ба бибияш дод, 3 торашро ба модараш дод. пас ҷавоби савол чист? Намонд. дар дасти далер ягон то гул намонд? Не. шумо ба ҷавоби худ боварӣ комил доред? Бале. намехоҳед онро иваз кардан? Не. бачаҳо, Нуринисо ҷавоби саволро дуруст ҷавоб гардонд. пас офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. бо диққат бошед, саволи дуюми шарти аввали барномаро мехонам. модар дар фасли баҳор 2 то курта дохт. дар куртаи якум 3 метр мато сарф шуд ва дар куртаи дуюм 2 метр. модар ҳамагӣ чанд метр маторо сарф кард? кане ки ҷавоб медиҳад? Майрам аввалин шуда даст бардоштанд. пас биёед ҷавоби саволро аз ӯ мепурсем. марҳамат. модар 5 метро сарф кард. шумо инро аз куҷо фаҳмидед? 2 ҷамъи 3 5 мешавад. ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. бачаҳо, бо диққат бошед, саволи сеюми шарти аввали барномаро мехонам. бинандагони азиз, шумо низ бетараф набошед, чунки бо ҷавоб додани ҳар як савол савияи дониши худатонро васеъ мегардонед. дар фасли баҳор нисбат ба фасли зимистон рӯзҳо дарозтар мешаванд ё кӯтоҳтар? кане ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Нуринисо. дар фасли баҳор рӯзо дароз мешаванд, дар фасли зимистон рӯзо кӯтоҳ мешаванд. шумо инро аз куҷо фаҳмидед? барои он ки дар баҳор тез равшан мешавад, мо ба боғча меравем. бегоҳ бошад дер торик мешавад. шумо ба ҷавоби худ боварии комил доред? бале. бачаҳо, Нуринисо дуруст мегӯяд? бале. пас ҷавоби шумо дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. бачаҳо, бо диққат бошед, саволи 4-уми шарти аввали барномаро мехонам. барои омода кардани як гулдаста 3 дона гул дар кор буд.
агар мо 3 то чунин гулдаста омода кунем чанд то гул дар кор мешавад? марҳамат нозанин. барои 3 та гулдаста 9 та гул дар кор мешавад. шумо чӣ хел фаҳмидед? барои як гулдаста 3 то бошад, барои 3 гулдаста 9 то мешавад? 3 та 3 мешавад 9. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. ман ҷавоби шуморо қабул мекунам. бачаҳо, хуб, саволҳои шарти аввали барнома ба охир расиданд. биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ҳама иштирокчиён фаъол буданд. кӯшиш менамуданд ба саволҳо ҷавоб гардонида соҳиби хол шаванд. дар натиҷа нуринисо 2 хол ва марьяму нозанин 1 холиро соҳиб гаштанд. ёдовар мешавем ки саволҳои шарти дуюми барномаи имрӯзаамон доир ба фасли баҳор тартиб дода шудаанд. бо диққат бошед, саволи аввали шарти дуюми барномаро мехонам. аввалин иде ки мо дар фасли баҳор ҷашн мегирем. кадом ид аст? мебинам ки ҳама мехоҳад ба ин савол ҷавоб диҳад. ҳама баробар даст бардоштед. пас биёед ба навбат аз ҳар яки шумо ҷавоби ин саволро мепурсем. марҳамат нуринисо. дар фасли баҳор иди мо дар норнот ҷашн мегирем. якум иде ки дар фасли баҳор ҷашн мегирем, ин иди модарон аст. бале. шумо дар бораи иди модарон шеър қироат карда метавонед? бале. марҳамат. модарҷон, хеле дӯстат медорам. барои ту ягона шахси дару хона. саҳар хезад модарам, боғча барад хоҳарам. ҳалин рӯад шитобон, ош мепазад давдавон. аз акоям худат зуд, аз додоям худат зуд. ҳамеша боши ҷавон, пир нашавед модарҷон. шумо ин шеърро аз куҷо ёд кардед? аз боғча. офарин. марҳамат аниса. модари ҷонам, боғу бӯстонам, давру давронам, модари ҷонам, давру давронам, модари ҷонам, ҳам дилороӣ, ҳам тавоноӣ, ҳам дилороӣ, ҳам тавоноӣ, зеби дунёӣ, тоҷикистонам, зеби дунёӣ, модари ҷонам. офарин. шумо модари худатонро дӯст медоред? бале. марҳамат. мамочка, я тебя люблю. Я тебя весенною песенку спою. К нам окошко солнышко льется через край. Золотим сияние, маму закрывай. Золотим сияние, маму закрывай. Маму крепко обниму, обниму мою родную. Очень я люблю ее, мама солнышко мое. Очень я люблю ее, мама солнышко мое. ташаккури зиёд. модари ман, меҳрубонам. номи хуши ту вирди забонам. мери ту доим дар ҷисму ҷонам. идад муборак, идад муборак. офарин марьямбоно. ба ин савол ҳамаи иштирокчиёни мо ҷавоби дуруст гардонданд. пас ба ҳар яки онҳо 1 холи дода мешавад. офарин бачаҳо. бо диққат бошед, саволи дуюми шарти дуюми барномаро мехонам. фасли баҳор кадом моҳҳоро дар бар мегирад? нуринисо аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. фасли баҳор аз 3 моҳ иборат мебошад. онҳоро номбар карда метавонед? бале. март, апрел, май. мегуфтед ки дар фасли баҳор мо кадом идҳоро ҷашн мегирем? иди модаронро, боз кадом идро? иди наврӯзиро ҷашн мегирем. шумо иди наврӯзро дӯст медоред? бале. офарин нуринисо, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мегузарем ба саволи сеюм. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки айни замон шумо аз тариқи телевизиони баҳористон барномаи доноякро тамошо карда истодаед ва мо дар шарти дуюми барнома қарор дорем. савол чунин аст: кадом паррандаро рамзи баҳор мегӯянд? яъне кадом парранда баъд аз паси сар шудани хунукиҳо аввалин шуда бармегардад? марҳамат аниса. паррандае ки баҳорро меорад парасту аст. онро рамзи баҳор меномад.
офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. мо ҷавоби шуморо қабул мекунем. Мегузарем ба саволи чорум. бачаҳо, шумо гулҳои баҳориро номбар карда метавонед? марҳамат, нозанин. گلی لاله، گلی سرخ، گلی کوکو. шумо гули қоқуро дидаед? بله. он ба чӣ монанд аст? گلی کوکو رنگی زرد دارد و آفتاب مانند است. бачаҳо, дар бораи гулҳои баҳорӣ кӣ шеър медонад? марҳамат, марьям. لاله لاله های لاله، بلبل آمد با لاله، قق زنی کپکی مست، اثر کوی لاله. офарин, бинандагони азиз, чӣ тавре ки шумо мушоҳида кардед, ба ин саволи мо 2 нафар ҷавоби дуруст гардонданд. иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо хеле зираку кунҷкоб ҳастанд ва ҳар яке мехоҳад аввалин шуда ба саволҳо ҷавоб гардонад. инҷо саволҳои шарти дуюми барнома ба охир мерасад. биёед холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома. дар шарти дуюм ки ҳама саволҳо доир ба фасли баҳор тартиб дода шуда буд, ҳама иштирокчиён хеле фаъол буданд. дар натиҷа аз 4 саволи пешниҳодшуда Нуринисо ба 2 савол ва Анисаву Нозанин тавонистанд ба 1 саволи ҷавоби дуруст гардонида соҳиби хол гарданд. ёдовар мешавем ки саволҳои шарти сеюми барнома ба муҳити атроф, олами набототу ҳайвонот тартиб дода шудаанд. агар шумо омода бошед, саволи якумро мехонам. омода ҳастед? бо диққат бошед. барои чӣ дар фасли баҳор оби кӯлу дарёҳо зиёд мешавад? кане ки ҷавоб медиҳад? аниса аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. در فصل بهار هوا گرم می شود، برفا آب می شود، باران می بارند. برای همین آب زیاد می شود. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. дар ҳақиқат, бинандагони азиз, аз гармии ҳаво дар фасли баҳор барфу об мешаванд ва оби кӯлу дарёҳо зиёд мешавад. мегузарем ба саволи дуюм. бо диққат бошед. дар фасли баҳор кадом ҳайвон аз хоб бедор мешавад? марҳамат, Нуринисо. در فصل بهار خرس بیدار می شود. мегуфтед ки хирс чанд моҳ хоб мекунад? تمام زمستان خواب می رود. яъне یعنی 3 ماه خواب می رود. офарин, боз ғайр аз хирс кадом ҳайвон аз хоби зимистона бедор мешавад? سخور. шумо дар бораи хирс шеър медонед? мебинем ки ба ин савол Нозанин низ мехоҳад ҷавоб гардонад. марҳамат. خیسکی کچپا آمد با باغچه ما. خرگوشی علا آمد با باغچه ما. روباهی بالا آمد با باغچه ما. خوش آمدید مهمانان با باغچه بچگان. офарин, ҷавоби шуморо мо қабул мекунем. мегузарем ба саволи дигар. дар фасли баҳор кадом ҳодисаҳои табиӣ мушоҳида карда мешавад? марҳамат, марьям. در فصل بهار باران سیل میبارد، رد و برق میشود، ژاله میبارد، تیر و کمان میبراید، آبخیزی میشود. шумо аз ҳамин ҳодисаҳои табиие ки номбар кардед, ба шумо кадомаш писанд меояд? وقتی که تیر کمان میبراید من خیلی خرسند میشوم. оё шумо медонед ки тиру камон чӣ хел мебарояд? وقتی که باران میبارد و آفتاب میبراید تیر و کمان میشود. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бачаҳо, бо диққат бошед. саволи охири барномаро мехонам. кадом ҳайвон бо фаро расидани фасли баҳор рангашро иваз мекунад? аниса аввалин шуда даст бардоштанд. пас ман ҷавоби саволро аз ӯ мепурсам. марҳамат. خرگوش در فصل بهار رنگش را دیگر میکند. харгӯш аз кадом ранг ба кадом ранг табдил меёбад? از رنگ سفید با رنگ خاکستری. бинандагони азиз, саволҳои шарти сеюми барнома ба охир расид. биёед дар ҷамъ холҳои ба даст овардаи иштирокчиёнро ҳисоб карда ғолибро муайян мекунем. дар шарти сеюми барнома дониши иштирокчиён доир ба олами наботот ва олами ҳайвонот санҷида шуд. дар натиҷа Аниса ба 2 савол ва Нуринисову Марьям ба 1 саволи ҷавоби дуруст гардонида соҳиби хол шуданд.
баъд аз ба анҷом расидани 3 шарти барнома Нуринисо 5 хол, Аниса 3 ва Марьяму Нозанин тавонистанд 2 холро соҳиб шаванд. яъне аз ин бармеояд ки бо ба даст овардани 5 хол ғолиби барномаи имрӯзаамон Нуринисо мебошад. Нуринисо, ғолибият муборак. нуринисо дар барномаи имрӯзаи мо ғолиб дониста шуданд. биёед ба ифтихори нуринисо як қарсак мезанем. нуринисо, мо умедвор ҳастем ки дар даври дигари барнома низ шумо ғолиб меоед. бо ҳамроҳи мураббиёнатон хубтар тайёрӣ дида, хубтар омода шавед. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи 201. боди дигар мо нуринисоро аз тарафи аҳли иҷодии барнома бо ғолибияташон табрик мекунем. бинандагони азиз, инҷо барномаи имрӯзаи 201 ба охир мерасад. до барномаҳои дигар шоду сарбаланд бимонед. хайр.